ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар шаҳри ваҳдат пушти ҳайкали модар ҷойгир мебошад. аз ин тараф ҳайкали модар, аз ин тараф коллеҷи тиббӣ беморхонаи марказӣ, дар ин ҷо супермаркети Биак, аз ин тараф бошад бозорчаи Гулистон. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. дар ин ҷо мактаби Тиришкова, Садиқи Нилуфар, масҷиди ҷумъахонӣ ва ҳайкали модар. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. аз 9 ошона иборат аст. хонаи фурӯшӣ дар 8-ум ошона ҷойгир аст. ворид мешавем. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз, кор мекунад. инҷо ҷои зинапоя. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 98 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. техпаста дорад, лифт кор мекунад, бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз, канализатсия ҳамаш хоидавӣ. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст дӯстони азиз, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. кухни гарнитур дорад, яхдон дорад, ҳамаш ҳаст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад, роҳрав аст. ин ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар ин ҷо бошад 1-ум, 2-ум, 3-ум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхонаву ҳаммом, термос ҳаст, системаи вентилятсия ҳаст, мошинаи ҷомашӯӣ ҳам ҳаст. ин 1-ум ҳуҷраи истиқомат мебошад дӯстони азиз. аҳамиятият хона бо таъмири зебо таъмин аст. тирезаҳояш тарафи роҳро нигоҳ мекунад дӯстони гиромӣ. минтақаи беҳтарин аст. мактаби Тиришкова, Садиқи Нилуфар, масҷид, бозорчаи Гулистон, супермаркети Биак, KFC, ҳайкали модар, коллеҷи тиббӣ, беморхонаи марказӣ. хулас минтақаи беҳтарини шаҳри ваҳдат аст дӯстони азиз. ин 2-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне 3-ум ҳуҷра. ин ҳуҷраро метавонед ба меҳмонхона табдил диҳед дӯстони азиз, чунки аз рӯи масоҳат агар гирем, аз ҳама ҳуҷраи калони хона мебошад. ва ин ошхона, чӣ хеле гуфтем, кухни гарнитур, яхдон, духовка, витишка ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. хона, чӣ хеле гуфтем, бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи хона 610 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.